салом тамошобинони гиромӣ, барномаи вазорати корҳои дохилӣ хабар медиҳадро аз маркази матбуоти вазорати корҳои дохилӣ пешкашатон мегардонем. чӣ тавре дар урфият мегӯянд мастӣ мебарад ба пастӣ. Санаи 6 сентябри соли равон марди 37-солаи сокини деҳаи узбекқишлоқи ноҳияи Ҷабор Расулов дар ҳолати мастӣ дар хонаи истиқоматиашон бо ҳамсари бародараш зани 40-сола муноқиша карда ӯро бо кор 2 маротиба ба қисмати гарданаш задааст. дар натиҷа ҷабрида ҷароҳати вазни ҷисмонӣ бардошта ҳангоми ба беморхона интиқол додан дар роҳ ба ҳалокат мерасад. айни ҳол гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дошта вобаста ба ин ҷинояти мудҳиш парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. ҳамчунин 6 сентябри соли равон тахминан соатҳои 19 марди 30-солаи сокини деҳаи Файзобаи ноҳияи Рудакӣ ба хонаи истиқоматии хусураш ба деҳаи Сангтудаи ҳамин ноҳия омада бинобар сабаби муноқишаи оилавӣ бо кор ҳамсараш зани 29-соларо 9 маротиба ба узвҳои баданаш задааст. дар натиҷа ҷабрида ҷароҳатҳои гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. вобаста ба ин қазия низ парванда бозгардида тафтишот идома дорад. ҳангоми гузарондани чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯ аз ҷониби кормандони милитсия сокини 46-солаи деҳаи Ниҷонии шаҳри Сарафшан бо гумони суиқасд ба одамкушӣ дастгир карда шуд. номбурда 6 сентябри соли равон тахминан соатҳои 18 аз рӯи хусумати шахсӣ бо мақсади аз ҳаёт маҳрум сохтан бо корд мусаллаҳ гашта ба хонаи истиқоматии марди 29-солаи ҳамдеҳаш даромада як маротиба ба қафаси синаи ӯ задааст. дар натиҷа ҷабрида ҷароҳати вазни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст. айни замон боздошт гардида ба ҳабси пешакӣ гирифта шуда нисбаташ аз тарафи прокуратураи шаҳри Истарафшан парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 32 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. дар шаҳри Сарафшани вилояти Суғ нисбати сокини 29-солаи шаҳри мазкур бо моддаи 110 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ин марди 29-сола рӯзи 29 августи соли равон тахминан соатҳои 23:30 дар хонаи истиқоматиаш аз сабаби муноқишаи ба миён омада ҳамсараш зани 27-соларо лату кӯб кардааст. маврид ба зикр аст ки мувофиқи хулосаи ташхиси суддии тиббии ҷароҳатҳои бардоштаи ҷабрида зарари вазин ба саломатӣ мансуб мебошанд. вобаста ба ин қазия тафтишот идома дорад. рӯзи 9 сентябри соли равон тахминан соатҳои 2 шаб сокини ҷамоати деҳоти дардари ноҳияи айнӣ ба хонаи истиқоматии ҳамдеҳаш сокини ҳамон ҷамоат рафта аз сабаби муноқишаи ба миён омада бо корди бо худ доштааш 11 маротиба ба аъзои бадани ҷабрида задааст. дар натиҷа ҷабрида ҷароҳатҳои вазни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидааст. нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо қисми 3 моддаи 32 ва қисми 1 моддаи 104 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино бо ариза марди 50-солаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки соли 2015 марди 53-солаи сокини ҳамин ноҳия борои фиреб ба боварияш даромада аз ӯ $50,000 амрикоӣ гирифта аз ин маблағ $40,000 амрикоиро дода боқимонда $10,000 амрикоиро то ҳол барнагардонидааст. инчунин сокини 34-солаи ноҳияи Рудакӣ ба кормандони мақомоти корҳои дохилӣ дар он хусус муроҷиат кардааст ки моҳи ноябри соли 2020 марди 31-солаи сокини ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров борои фиреб ба боварияш даромада аз ӯ як адад автомошинаи тамғаи Мерседес Бенз ки арзишаш $51,000 амрикоиро ташкил медиҳад гирифта ваъда додааст ки бар ивазаш аз шаҳри Хуҷанд 85 тонна арматураро оварда медиҳад, аммо автомошинаро ба маблағи $38,000 амрикоӣ фурӯхта маблағи ба даст овардаро ба манфиати шахсияш сарф намудааст. нисбат ба ҳар ду авонфиребон парвандаи ҷиноятӣ боз шуда тафтишот идома дорад.
роҳбарияти ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди мурғпарвари мумтоз ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри ваҳдат бо ариза муроҷиат намудааст ки дар давоми чанд моҳи охир кормандони корхонаи мазкур ҷавони 25 ва марди 33-солаи сокинони шаҳри ваҳдат ва ноҳияи файзобод борои пинҳонӣ аз корхонаи номурда хӯрокҳои паррандаро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб заданд. мавриди қайд аст ки зарари расонидашуда 250 000 сомониро ташкил медиҳад. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ шаҳри исфара нисбати як нафар марди 41-солаи сокини ҷамоати деҳоти шуроби шаҳри мазкур тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. номбурда 15 августи соли равон тахминан соатҳои 22:40 борои пинҳонӣ ба хонаи истиқоматии зани 29-солаи сокини шаҳри Конибодом даромада аз дохили ҷавон 10 000 сомонӣ ва ҷавоҳироти гуногуни тиллоиро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. суръати баланд, риоя накардани тартиби аломатҳои роҳ яке аз сабабҳои рух додани садамаҳои нақлиётӣ ба ҳисоб рафта, амасола бар асари он нафарони зиёд ба ҳалокат расида, қисме ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ ва воситаҳои нақлиёт бошад зарари техникӣ мебардоранд. рӯзи 6 сентябри соли равон тахминан соатҳои 16:30 ронандаи автомошинаи боркаши тамғаи Mercedes Benz Ateco Баротов Неъматулло соли таваллудаш 1986 сокини ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ҳангоми ҳаракат дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд Чанок дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Зарҳалоли шаҳри Истаравшан аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба автомошинаи тамғаи Opel Vectra таҳти идораи ронанда Ҷамолов Ҳабибулло соли таваллудаш 1996 сокини деҳаи Зарнисори шаҳри Истаравшан бархӯрдааст. дар натиҷа мусофири дохили автомошинаи тамғаи Opel Vectra Ахмедҷонов соли таваллудаш 1968 сокини шаҳри Истаравшан ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. худи ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Vectra Ҷамолов Ҳабибулло ва ду нафар мусофири дигараш иstiqomatkунандагони ноҳияи Шаҳристон ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардидаанд. аз рӯи ҳодиса таҳқиқот идома дорад. рӯзи 8 сентябри соли равон тахминан соатҳои 21 ронандаи автомошинаи тамғаи Mercedes Benz Бобоёров Абдулвоҳид соли таваллудаш 1989 сокини ҷамоати деҳоти Чоргули ноҳияи Ёвон бидуни доштани шаҳодатномаи ронандагӣ дар деҳаи Гулафшони ҷамоати деҳоти Чоргул аз уҳдаи идора кардани воситаи нақлиёт набаромада ба қуттиҳои партовии канори роҳ бархӯрдаанд. дар натиҷа мусофири дохили автомошина ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. ҳамчунин рӯзи 8 сентябри соли равон тахминан соатҳои 20 ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Astra Мардони Қурбонзода соли таваллудаш 1990 сокини ҷамоати деҳоти Гулхонаи ноҳияи Ҷабор Расулов ҳангоми ҳаракат дар кӯчаи дӯстии ҳамин ноҳия аз уҳдаи идора кардани воситаи нақлиёт набаромада дучарханори ноболиғ Умаров Абдурауф соли таваллудаш 2004 сокини ҷамоати шаҳраки Меҳрободи ҳамин ноҳияро пахш намудааст. дар натиҷа ноболиғ ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. ба ин монанд рӯзи 8 сентябри соли равон тахминан соатҳои 21:30 ронандаи автомошинаи тамғаи Opel Astra Зокиров Асомиддин соли таваллудаш 1990 сокини шаҳри Ҳисор ҳангоми ҳаракат дар роҳи мошингарди Душанбе Турсунзода воқеъ дар ҷамоати деҳоти Қаратоғи шаҳри Турсунзода аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада пиёдагарди шахсияташ номаълумро пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагарди шахсияташ номаълум ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. аз рӯи ин ҳодисаҳо таҳқиқот идома дорад. инҷо расидем ба поёни барнома. хайр сарбаланду хушрӯз бимонед.